дӯстони азиз, шаҳри Хуҷанд фаъол шудани ҳамин гуна нуқтаҳои Душанбе сити бисёр ҳам муфид, бисёр бо идаи бисёр ҷолиб ҳамин гуна нуқтаҳо кушоданд. Банкоматҳо фаъолият мекунанд, пул гирифтан мумкин. Лекин инҷо як ҳодисаи бисёр ҷолиб ва ҳузнангезро мо мушоҳида мекунем. Мана бибинед, қадар чеки зиёде. аз як ҷиҳат маърифати шаҳрвандии мо ки масалан мегиранд инҷо мепартоянд, аз дигар нуқта охир ҳамин намояндаҳои ширкат бояд ҳамин чекҳоро зуд гиранд, ки ба як партовгоҳ табдил ёфтааст. аз инҷо чӣ хеле ки мо гуфтем, ин кори мардумро бисёр осон мекунад. инҷо мо мебинем ки кондитсионер кор карда истодааст, бисёр як шароити хуб. лекин кормандони ҳамин ширкат агар имкон дошта бошанд, он нафаро ки масъул ҳастанд, агар имкон дошта бошанд, сари вақт ҳамин чекҳо, коғазпораҳоро аз замин гиранд, беҳтар мешавад. зеро сайёҳон умуман ба маърифати шаҳрвандии мо ба кӯдакон низ таъсир мегузорад, бетаъсир нест. ин корро танҳо мо калонсолҳо кардаем, яъне мебиёем, чека мегирем ва коғазашам ки партофта мерем. ташаккур. боқӣ саломату сарбаланд бошед ва умед мекунем ки шаҳри мо тоза мешавад ва дар як муҳити зебо зиндагӣ хоҳем кард.